салом алейкум бародарои азиз, подписчикои муҳтарам. Оҳо, салом алейк бародаро, чӣ хеле ки ба шумо ваъда кардем ҳар ҳафта видеое ки мақсад дар мавзӯе ки нав мебурем барои подписчико ба шахсоне ки заказ мекунам. Бародаро, стопка, лайка, подписатсара биҷа. Дарвоза як ҳодисаи дарвозара тамошо ку бародари азиз. Дарвоза размер 4x3 дастафка то установка мебарем, мечаспонем, хеле қишлоқ дабоши бародар, хеле мечаспонем, хеле тамсоят мебинад ку о мегаи дарвозара бини хонаи ки боша суратш мегира бо заказ мекуна бародаро. Хушру тамошо кунед дарвоза як ҳодисаи бародаро. Лайк, подписатсия. Flop beats.